Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти бениҳоят муҳима мерасонам, ки ба регистратсия ва патент тааллуқ дорад. Та охири видео тамошо кунен, то шуморам огоҳ бошен. Ногуфта намона касое ки мехоҳанд мара дастгирӣ кунанд, силкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай. Аму силка будурен, регистратсия кунен ва як дастгирии бениҳоят хуб аз тарафи шумо барои мо мешавад. бисёри нафарҳо савол метиҳанд, ки оё мигратсиони картат агар гости боша патент карда мешавад ё ин ки не, ё ки агар мигратсиони картат работа набошад, агар вақте ки аз Россия берун биромадӣ, баъд аз ҷанг метавонӣ ки аз сари нав ворид бишай. Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекунем. Айни ҳол дар Федератсияи Россия иҷозат додагӣ ҳастанд ҳама шахсиятҳое ки мақсад дар мигратсиони карташон гости нависонда омадагианд. пештар бигирем, агар мумкин набуд вақте шахсият агар шаҳрванд дар мигратсиони карташ гости навистагӣ мешид, вай бояд берун мебиромад аз Федератсияи Россия, граница пересекат мекард ва баъд аз сари нав медиромаду патент мекард. Вале айни ҳол касое ки дар мигратсиони картаҳошон гости нависондагӣ қарор доранд дар Россия, метавонанд ки то соли нава бираванд патент биспоранд, патентшона дастрас кунанд. Ва ӯ шахсиятҳое ки дар мигратсиони карташон гостияй, агар аз Федератсияи Россия берун ки биромаданд, то муддати 3 моҳ наметавонанд ки аз сари нав ворид бишаванд. бисёри нафарҳо мегӯянд, ки мо как гости омадагием, агар ки берун бишем метавонем ки обратно дар тӯли 1 ҳафта ё ки 2 ҳафта бо ба Россия сафар кунем. Мутаассифона наметавонем бародаро. Агар дар ҳолате ки шумо дар мигратсиони картатон работа нависондагӣ бошад, дар ин вақт бе ягон монеагӣ метавонед ки бирен боз аз сари нав ворид бошен. Ҳамин чиза ба назар бигирен, як бори дига хотиррасонатон мекунам. касе ки дар мигратсиони карташ гости нависта омадагиай ва фикр мекард ки гости нависондагиро патент намекунанд, айни ҳол иҷозат додагӣ ҳастанд. ҳамада иҷозат додагӣ ҳастанд, бирен патент биспорен. агар касое ки дальши монданӣ бошанд ё ки дальши дар Россия кору фаъолият карданӣ бошанд, бирен ФМС патентотона торӣ мекунанд. ин қарор то соли навай ва баъди соли нав аллакай дига касое ки дар мигратсиони карташон гости навистагиай ӯро патент намекунанд. тамошобинони азиз, ин буд ахбороти фаврии мо баҳри ҳама нафароне ки дар Россия қарор доштанд. ба ҳамин хотир ҳар яки мову шумо бояд аз ҳамин гуна фурсатҳо истифода бибарем ва барои осон кардани кори худмон мақсад ки риоя кунем ҳар қароре ки мебирояд ба фоидаи ҳар як одаме ки дар ҳаминҷа қарор дорад. айни ҳол ба ҳамин хотир тавсиятон метавонам ки касе ки дальши дар ҳаминҷа монданӣ бошад, то соли нав вақт дорем, бирен мақсад чи гости нависондагиен ё чи ба ягон кори дига дар мигратсиони картатон метавонед ки патентҳои худтона торӣ кунед. ва касе ки гости бошаву ай Россия ки биромад, то муддати 3 моҳ обратно омада наметавонад. барномаро ҷамъбаст мекунем. ба ҳамин дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.